салом алейкум шербачаҳои тоҷик, хуш омадед ба канали ман. чунон ки гуфтем ки клиника бояд бисозем, клиника дар анамҷада яхе камтар алафзор шудагай тарафза хонавон мақсад хонавон шуда анамҷада мехоҳам бисозам. Анамҷада шарти клиника сохтан ин чунин аст. Касоне ки сум мепардозанд 1000 сум ё 500 сум ё чанд сум мепардозанд, мақсад дар оянда тобатои онҳо ҳамчун как мисол хеле шумо страховка мекунед мере бепул мегзаред ку анам хел шумо тобати шумо бепул аяд худованд ак дарда набини ягон маҳалла леки шуморам дастгирӣ кунед. Леки то ира сохтан мақсад мо якҷо аренда мегирем барои мисол барои муҳтоҷон бародаро азиз дастгирӣ кунед. беҳад шанси хуб аст. 1000 сум мепартои зато саломатита мисол дар Тоҷикистон ҷое ки бошӣ набошӣ мебиёй иншоалло табобатитра ман дастгирит мекунам. духтуре бо таҷрибара онҷо қатъи ҳамроҳ шудагиянд, иншоалло ки оянда ҳамкорӣ мекунем, дастгиритон мекунам. Инҷа мақсад алафош гирифтагӣ нестанд, алафошам мекунем мақсад оянда инҷа зани калон мешавад. касоне ки 1000 сум мепартоянд мақсад 2000 мепартоянд 500 сум мепартоянд оянда иншоалло табобатшон бепул мешавад, номашон нависта мешавад дар журнал, дар компютерам. одаме ки пул партоянд то навистагӣ ҳастанд. ақиб намонед, фақат дастгирӣ кунед иншоалло. дар ин проект бояд одамо бисёр иштирок кунанд ки мақсад мо аппаратура харидан дар кор як мошин як газел барои бурдан овардани одамо, мақсад ҳама одамо азоб накашанд. ин проекти хуб аст. ира ман худам придумат кардам. оянда бисёр проектҳои хуб фикр кардагӣ ҳастанд. даже приложение ки барои чӣ хел доктора шумо биёбед, ман дар Play Market придумат кардагӣ ҳастам, фикр кардагӣ. ваша мақсад пул мулветем иншоалло бачаҳо разработкаш мекунанд. ина бачаҳо ҷада мақсад тарафза хонаҳо ҳастанд. мақсад дастгирӣ кунед иншоалло дастгиритон мекунем. номери картара мемонад бо номи Бероз Мамаҷонович, фаромӯш накунед. ман ки доктор ҳастам иншоалло барои шумо кӯшиш кардаастам. барои чӣ? барое ки ҳамарӯза беморони вазнин ба ман дучор ки мешаванд, ман ростка дилам намешавад ки шуморо отказ кунам. шуморо мара дастгирӣ кунед бардор азиз. илтимос аз ҳама шумо хоҳед дорам. дастгирӣ кунед. инҷо ҷои шӯхӣ нест, ҷои фейк нест. карта бо номи Бероз Мамаҷонович мекунад. шумо дастгирӣ кунед. то ира сохтан ман нишон медиҳам шумода ҷо арендагирӣ кор мекунем то ира сохтан. салому алейкум. ина ҳамарӯза кори ма меяй дар больница ҳамарӯза кори ма меяй ина бу шароити хона